салом дӯстони азизу меҳрубонам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз хостам ки булочка барои гамбургер тайёр кунам ва рецепташа ба шумо нишон диҳам. шояд ки ба шумо писанд ояд ва ҳатман шумоям тайёр кунед. барои булочкаи мо дар кор аст 150 грамм шир, 100 грамм об, 10 грамми дигар шакар, 6 грамм дурож, сухой дурож, 6 грамми дигар намак, 30 грамми дигар бошад сливочное масло. ҳама чизамонро мо дар михал коса мегирем, якҷоя мекунем аша, баъд мегирем ҳамаша хамир мешӯрем. нагуфта намонам ки шири мо бояд гарм бошад, оби моям бояд гарм бошад. ҳамин хел чӣ хеле ки нона хамираша мегирӣ, ҳамин хел бояд обаш ҳамин хел гармаки хушрӯ бошад. ана духтаро, ман хамира аллакай шӯридам. бубинед чӣ хел хамир бояд анам хел мулоимаки хушрӯ бошад. акнун рӯяшро мепӯшонам, дар ҷои гармӣ мегузорам ки хамирамон расад. вақте ки хамир расид, баъд мегирам рост мекунамаша. ана дӯстони азизам, хамири мо аллакай расид. бинед чӣ хел дами хушрӯ кардааст. ҳозир акнун мегирам, бо зуволачаҳо ҳамин хел тақсим мекунам. ранги булочкаки кӯлак мекунам. чӣ хеле ки дида бошед, магазинода мефурӯшад. ҳамин хел мегирам, хамирро кӯлача мекунам. анам хел хамирро ман ба чанд кӯлачак тақсим кардам. рӯашро мепӯшонам то ки камтар дига истад.
дар ин ҷо бошад духтаро, ман котлетаи аракай тайёр кардастам. Амиха гирифтам, дар ор тар карда, кулача кардам. ҳозир мегирам, мепазамшона. амиха ман котлетаи аракай пухтастам. Як порсияш аракай пухта шуда, вай дуюмаш аст дар даруни сковородка. Инашам пухта мегирам, баъд гамбургерҳоро тайёр мекунам. ҳозир ман дар ин ҷо ҳама чизе барои гамбургера тайёр кардам. Котлетаи ман аракай тайёр шуд. Инҷо дар сир, бодиринг, китайский капуст, помидор, инҷо дар бошад соус, майонез ва кетчуп. ҳозир акнун жда дорам ки кай булочкаҳом тайёр шаванд, баъд омода месозам гамбургерро. Булочкаҳои моям омода гашт. бинед чӣ хел дамаки хушрӯ омаданд. ҳозир намакагаи духовка гирифтам, камтар ҷӯш аст, камтара хунук шавад, баъд мегирам тайёр мекунам. ана духтаро, акнун шурӯъ мекунам тайёр кардани гамбургерро. булочкаҳои манам истодан, хунук шуданд. ман гирифта аз байн ду тақсим кардам. қисми поёнашро амихел мегирем, болошта ҳамин соусамонро мешакем. баъд вақте ки ман соусаш шакида шудам, аллакай гирифта котлета дар болои ҳамин мондам. аз хотирам баромад ки инҷада мо боз китайский капуст дорем. баъд ман инои абрадна гирифтам, тагашта китайский капуста гузоштам амихел, ба болошта ҳама чизои тайёр кардаги ман мондам. яъне помидор, бодиринг, бо инҷа пиёз буд, пиёз гузоштам. акнун духтаро, қисми дуюмашро тайёр мекунам. инаша хушрӯак нишон метиҳам, мегӯям, чунки ӯ наша камтарак хотирам баромад ки чӣ гузоштан мумкин буд. дар ин аввал мегузорем китайский капуст. боз ман камтарак соус кардам. беҳад амихел соуси бисёр дошта бошад, ман нағз мебинам гамбургера. баъд гузоштам болошта сир, боз гузоштам пиёз, помидор, боз пиёз гузоштам. ва инҷода гирифтам дуто амихел бодирингоро болои ҳамдигар мондаму камтар дигар соус кардам. амихел даҳанашро пӯшидам. дуюм гамбургери морам тайёр шуд. ҳамихел дигарҳояшро мисли ҳамин якуму дуюм ки нишон додам, ҳамихел тайёр мекунам. бо ман бошед ва то охири видео маро ҳамроҳӣ кунед. тамошобинони азиз, гамбургерҳои моям тайёр шуданд. бубинед чӣ хел хушрӯ омаданд гамбургерҳо.
гамбургери хонагӣ аз магазини 100 маротиба хубтару беҳтар аст. чӣ хеле ки хоҳӣ ба таъби дили худ ҳамин хел тайёр мекунӣ. ҳозир акнун мо мешинем, обед мекунем. дӯстони азизам, шумо бо ман бошед. боз хостам ки посилкама барои шумо нишон диҳам. ҳамин рӯз рафта гирифта овардем. ман хонадаки кор доштам, вақтам набуд, шаварам гирифта овардам. ҳозир мекушоем, мебинем ки дар даруни ин чӣ аст. ман чӣ заказ кардам? чӣ хеле мебинед аз анамин аз инстаграм заказ кардам. анамин никашон Саида Shop аз амин заказ кардагӣ барои худама курта. ҳозир мебинам, намедонам размери ман бошад набошад. ман 46 размер заказ кардам, ҳамин хел надониста. акнун худое ки ҳамаш размери ман бошад. ҳозир мекушоям, якҷоя мебинем, нархҳояшро мегӯям, шояд ки ба шумо мақбул бошад. анамин никашро дар инстаграм мезанед, мебарояд. анамин мефурӯшад анамин либосҳои барои занона, барои сатрпӯшо. ҳозир акнун дӯстони азизам, ҳамаи посилкаям мекушоям. нағз якак шумода нишон медиҳам, мегӯям ки качестваш чӣ хел аст, материалаш чӣ гуна аст. качествои нағз бошад. барои шумо ҳатман совет медиҳам ки агар ки хоҳед куртаҳои хушрӯ аз ҳамун сайт баъд заказ мекунед. ман ҳоли бо иншалло ки бинам хушрӯ бошад, качестваш ба ман мақбул шаванд, ман боз заказ мекунам. чӣ хеле ки мебинед, анами хел упаковкаи хушрӯ кардагӣ ҳастанд. ҳозир акнун иноям мекушоям. чӣ хеле мебинед, дар инҷо дуто курта аст. якто куртаи сурх, яктои дигар куртаи ҳамин хел сиёҳ, болаяш сери. ҳозир ҳарду иноям ман нишон медиҳам. анамин ники инстаграмашон аст Саида Shop мода. шумо метавонед ки дар инстаграм занед, анамин никашон мебарояд. ба ҳамаи куртаҳошонам мебинед. куртаҳошон ба нархи дастрас аст. качестваш ки нағз бошад, беҳад хушрӯ аст куртаҳошон. ин якум куртаро ҳозир мекушоям. ин куртаи сурх аст. вақте ки якум бор куртаро қапидам, беҳад материалаш нағз, ба ман материалаш мақбул шуд. бепонятни аст материалаш чӣ хеле аст намедонам, он қадар ман материал фаҳм нестам. не ки резинида монанд нест, ҳамин хел як намуд материали аҷоибак аст. ва ин хел гарданаш гиребонкати аст. остинош ҳамин хел дирка дорам барои чилики калонӣ. ҳамаи ҷои дарзояш духтагӣ хушрӯ, ягом ҷош ришташ буромадагӣ нест, ягом ҷош ҳамин хел нодухта нест. ҳама ҷош ҳамин хел хушрӯ, качестваш беҳад нағз. чӣ хеле ки мебинед, материалаш намедавад, ранги резинӣ нест. чӣ хеле гуфтам, намедонам чӣ намуд материал аст. ин ки бошад, чӣ хеле ки мебинед, ин вай аст. румол аст, румоли сафед. хостам ки якта румоли сафед ба худама заказ кунам. румолашам беҳад румоли калон, ҳамин хел ҳама ҷод маҳкам мешавад вақте мебандӣ. ва румолаш бошад резинӣ аст. ҳозир мекушоям дуюм куртама. ин курта поёнаш сиёҳ, болояш сери ва капсион дорад. боз киса ҳам дошт. инашам беҳад качестваш нағз. ҳамин хел тункаки хушрӯ, сабукаки хушрӯ. ина дар тобистон ки пӯшӣ, гарм намешавӣ. ина ман хостам ки поёнаш сери буд, болош сиёҳ буд. ҳамон намудашро заказ кунам ки размери 46 надоштанд. баъд ман ҳаминаша пешкаш карданд. ман розӣ шудам ки гуфтам майлаш мешавад. инашам ҳама ҷош ҳамин хел хушрӯ духтагӣ аст. ягом ҷош кандагӣ нест, ягом ҷош ришташ буромадагӣ нест. качества беҳад хушрӯ ба ман мақбул шуд. ҳозир бо пӯшида мебинам, боз мегӯям. чӣ хел мебинед, ҳамин хел кисаи калони хушрӯ дорад. ана духтаро ҳамино буданд чизои заказ кардагии ман. дуто курта ва якто румол. ман просто аввал пешакӣ ҳамин дуто заказ кардам. гуфтам агар хушрӯ бошад, иншалло боз ягом таи дигар ба худама заказ мекунам. ана духтаро якум курта, куртаи сурх. чӣ хеле мебинед, беҳад куртаи хушрӯ аст. гарданаш ҳамин хел маҳкамак. микайли мо аз назар гузарондеста куртая. кани чӣ хел бошад гуфта.
остинушам хел хушрӯ ман пӯшида дидам, беҳад танамда хушрӯ истод, не ки размераш чену, не ки қадарш камтар дароз, аз сабабе ки ман қадам калта аст, кӯтоҳ аст, барои ҳамин қади курта ба ман беҳад дароз буд. Қадаша калта мекунаму баъд мепӯшам иншаалло гармиёда. Ини нархи куртаи сурхро харидам ман 1200 рубл. Ана ин куртаи сиёҳаш бошад, инашам хушрӯяки сабукак. Инаша харидам 1000 рубл. Чӣ қадр гуфтам, нархошон беҳад дастрасӣ хушрӯ аст. Бо ҳам куртаҳои хушрӯву зебо доранд. Агар ки ба шумо махлул шуд, марҳамат даромада бо нархҳои дастрас заказ кунед дӯстонам. Чӣ хеле ки гуфта бошам, боз такрор кунам. Нархи куртаи сурх 1200 рубл, нархи куртаи сиёҳ 1000 рубл, румолро харидам 300 рубл, доставка шуд ба ҷои мо 352 рубл. Анамин буд чизои заказ кардагии ман, чизои харидагии ман. Дар ин ҷо ман бо ҳамроҳи шумо хайру хуш мекунам. Боқӣ дар паноҳи Худо бошед. Раҳмат ки бо ман будед. Худо ёру мададгоратон бошад. Хайр дӯстони азизу меҳрубонам.